аз бунёди ин боғ дар шаҳри Кӯлоб ҳанӯз 1 сол пур нашудааст, аммо аз ҳоло гулу дарахтони он ба ин ҳол афтодаанд. боғи ба номи Сайдалӣ Вализода дар ихтиёри донишгоҳи Кӯлоб аст. дар арафаи сафари президент ба Кӯлоб ба истифода дода шуда буд. аммо ҳоло аз зебогиҳои ин боғ дар аввал сабзу пур аз гулу дарахт ҳоло қариб нишоне намондааст. донишгоҳ барои нигоҳдориаш пул надоштааст. ба номи Сайдалӣ Вализода мерос гирифтааст донишгоҳ. ҳар зиёд аст. ҳар рӯз ман 6 моҳ аст ки ҳар рӯз назди ман мебиёям. ҳаст 5 миллион ҳаст. баъзе соҳибкори бечора рост шабгум гирья мекунад ки ма ба шумо боғ кардам, пули мара битен. хай ман чӣ мегӯм? Ман мегӯм ки бисёр хуб кардед, шумо аввал фикр накардед ки охами донишгоҳ аст, аз куҷо меорад? соли пеш дар ҳамин шабу рӯз гурӯҳе аз устодони донишгоҳи давлатии Кӯлоб белукалан дар даст ба ҷои истироҳат иҷборан ба кор дар ин боғ ҷалб шуда буданд. раҳбари феълии донишгоҳ Абдусалом Мирализода ҳоло аз он нигаронӣ мекунад ки донишгоҳ ба ҷои сохтани боғ бояд як хобгоҳ бунёд мекард, чун донишҷӯён аз боғ дида бештар ба ҷои зист ниёз дорад. проблемае ҳаст ки бояд дар 75 сол ҳалли худро меёфт. мутаассифона ин масъала ҳалли худро наёфтааст. хобгоҳ донишгоҳ хобгоҳ дорад. як хобгоҳи чорошона навакамода ман аз таъмир баровардам. дар онҷо хай максимум мо мумкин 400 нафара ҷо карда битонем. боғи Сайдалӣ Вализода дар масоҳати 3 гектар бунёд гардидааст. раҳбарияти донишгоҳи Кӯлоб мегӯяд бар замми вазифаи аслии худ ки омода кардани мутахассис аст, маҷбуранд боғро нигоҳубин ва дубора таъмир кунад.